Салом алейкум дӯстони азиз, ҳамдиёрони Тарован ТВ, хуш омадед ба канали мо. Субҳатон ба хайр бошад. Имрӯз ман дар як магазини пятерочка даром будам, вале азбаски ҳар рӯз почти 2 моҳ течени ним сол ман бояд да дига магазин харид мекардам, вале ин да кошелёкам буд ми картае ки пятерочка. این карта کسانی که نمیدونن، من همین карта رو از پیتیورشکا باید شما گیرید و کدام وقت که خرید میکنید در این پیتیورشکا بال میگذارد، зачислят میشود و شما این بال رو با پول وقتی که خرید میکنید در پیتیورشکا در شما بال میدارد. این чек, вақте ки чек метиҳанд, шумо чекро обязательно гиред. Бояд ки гиред. Барои чӣ гиред ки ҳозир ман мефаҳмонамш ба шумо. Чек мана бинед. Ин чекро дар инҷа навишта шудааст ки ман намедонам шумо мебинед ё не. 19 бал ба ман даромад. Ин почти гӯё ки ман 389 сум харид кардам. Амин 9 сумаш бали манда аними картада даромад. Ин картаи пятерочка. Уже намедонам дар ин чанд сум аст, где-то 100 чанд сум уже пул шудагӣ байни ин. Шумо метавонед ба ин карта рафта ба пятерочка рӯзое мешавад ки пулатон намешавад, дар кисатон пул нест, вале дар дурни ин карта пул ҳаст ва метавонед шумо агар чизе ки ҳар рӯз масалан як ҳафтада 3 бор 4 бор харид кунед, дар дуни карта пул ҷамъ мешавад. Шумо метавонед аз ин карта биравед бихаред, ба пятерочка медаред мехаред, чизе ки хоҳед мехаред. Дар ҳамон 200 сум пеши касса меравем, мегӯем кассира ма ина бин дар дуни карта чанд сум аст, ва дар шумо мегӯяд ки дар дуни ҳамин карта чанд сум аст. шумо метавонед ба ҳамин маблағи сумҳо бихаред. дӯстони азиз, агар ин ролик маъқул шуд, лайкро пахш кунед ва подписатсия кунед. илтимос каналро дастгирӣ кунед. ман ин помидорҳоя харидам, ине ки малҳамак будайда, малҳамак буда. ин помидорҳо қимат шуда хеле, хай хушрӯгиам ба хушрӯгию не ки бисёри бад қимат, 190 сум. охир мани гаранг дар дига магазин харид кардам. то ҳамичи вақта агар ба ин карта харид мекардам, чанд қадар ман уже сум дар дуни ҷамъ мешуд дар ин ним сол. 1 танга. Мале дӯстони азиз, подписатсия кунед албатта.